салому дуруд бар якоякатон бинандагон ва шунавандагони азиз. Хостам баратон қиссаи пурмазмунеро пешкаш намоям. Шахсе буд хост садақа кунад ва тасмими худро ба фардо гузошт ва гуфт: аввалин шахсе ки фардо ба ман рӯбарӯ мешавад, ба ӯ садақа хоҳам кард. Ва ҳамин хел ҳам шуд. Вақте ки аз хона берун баромад, аввалин шахсе ки ба ӯ рӯбарӯ шуд зан буд ва ба ӯ садақае кард. Ва мардум гуфтанд ки ин зани бад аст, садақа қабул нест. ин мард хайри худро ба фардо гузошт ва вақте ки фардо аз хона баромад, аввалин шахсе ки ба ӯ рӯбарӯ шуд мард буд ва боз садақа кард. Ва боз мардум гуфтанд ки садақат қабул нест, чун ин мард дузд аст, марди бад аст. ва хайри худро ба рӯзи савум гузошт. Вақте ки рӯзи савум шуд ва ба берун баромад, аввалин шахсе ки ба рӯбарӯ шуд мард буд ва боз ба ӯ садақа кард. Ва боз мардум гуфтанд ки садақат қабул нест, чун ин марди сарватманд аст. марди хайрхоҳ ғамгин шуда аз пади кораш рафт. Вақте ки шаб шуд, вақте ки хоб рафт, хоб дид ки Аллоҳи мутаол ҳар се хайри ӯро, ҳар се садақаи ӯро қабул кардааст. чӣ гуна шахсе ки аввале ки хайр кард, ин шахси зан буд, зинокунанда, аз садақаи кардаи ин маблағи пулӣ буд, аз кори бадаш даст кашид. шахси дуюм шахси дузд буд, аз кори кардаи хайри ин, аз тарси Аллоҳ, аз дуздияш даст кашид. ва шахси сеюм шахси сарватманд буд, аз кори кардаи ин хушашомад ва бо раҳмати Аллоҳ аз кори бадаш, яъне золимияш даст кашид ва ба кори хайр даст зад. дӯстон, бояд ба фикри худ кор кард, яъне бо ҳарфи дил. ин одамҳо ҳар коре кунӣ накунӣ, шахсоне пайдо мешавад ки ба ту чизе мегӯяд. чӣ гуна мо шумо медонем, афсонаи халқӣ аст. ин дар асос шудагӣ аст. инро афсонаи халқӣ мегӯянд. яъне чӣ хел мард ба ҳамроҳи писар ва бо хараш, ва яъне ки мард дар болои хар нишаста, писар пиёда рафта истоданд. ва мардум инро мебинанд, мегӯянд ки ин марди бераҳмро бинед, ва писараш раҳм намекунад ва ин пиёда рафта истодааст, худаш дар болои хар. ва ин мард мефарояд ва писарашро дар хар мешинонад. ва вақте ки мераванд боз шахсони ӯро мебинанд ва мегӯянд ки ин писарро бинед, замона чапа шудааст. яъне ки писар дар хар, марди пиронсол пиёда. вақте ҳарду дар хар мешинанд ва боз як гурӯҳ шахсон мебинанд ва мегӯянд ки ин бераҳмҳоро бинед ва ин хар раҳм намекунанд. вақте ки ҳарду аз хар мефароянд, пиёда мераванд ва бо як гурӯҳ шахсон мебинанд, ӯро мегӯянд ки ин беақлҳоро бинед, хар мондагӣ худ пиёда мераванд. дӯстон, бояд ба ҳарфи дил гӯш кард. дӯстони гиромӣ қадр, ҳатман дар канали мо обуна шуда моро бо лайк дастгирӣ кунед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон.